ҳамдиёрон азиз 10 июни соли 2024 қарор дорем дар шаҳри Самарқанд дар яке аз хоҷагиҳои намунавии гӯем мешавад ва ин чӣ хеле ки мебинем ин акаи мо Фирдавс агроном ҳамин боғ ҳозир ба мо интервю метиҳад. Ин чӣ себ бошад, ин чӣ хел сохтор шудагӣ. Фирдавсҷон, салому алайкум. Бо як бори дигар ин себро кадом сорт аст, кай шинондед? این سب گلدن Голден. رنده این 2000 من 16 کردگ بودیم نه من بعد گلدن پیوند کردیم این دیگر سورت شد تاگش دیگر سورت سرخ بود زونی من گرم بودم با رنگ نگرفته Сурх ранг нагирифт. ها Аболош дигар пайванд задед. دیگر پیوند کردیم 2000 ها 18 uzduğum solo köçet پیوند کرده یعنی 4 سالشدگی اینه. سال 50 سال رفتم ин голден озе. Голден. Соли гузашта гирифтед ме ягон мева? ها این Нақс шуд ме? ها Нақс шуд. Акон гӯед ки ин дар кадом так пайванд аст ки дар ҳар як 80 сантиметр ё ки 1 метр? 80 4 ба 80 کردگ Бехи дарахто 80 ба байни қатор 4. Ин коридагӣ. کردگ Так пайвандаш чӣ? MM 106 ММ MM 106. Ҳа. Оби қатрагӣ. Ҳар як чанд вақт ба об метедина? هر 2 روز با 2 ساعت 2 соат 3 соат об мечаконед. намаш бинё ки об метем ҳа. Ане болои барга мебинем ки чӣ дору задагӣ. Ин чӣ дору задагӣ шумо ака? ин дору мон задagi аз бори аз сетка мо ҳаст аз боли ва офтобан зада мондагӣ нахтига дигар нока дораш ин мегузашта рафтагӣ да аппарат каме кемедад ку Дора чӣ задед? Сетка задед? не ин дори худаш ниба вай чигум шумо кавлен задагӣ мон ба кавлен ай нок аз бори шира наштаги задагӣ мон барои шира назанад гуфта барои нок. ҳамис нок? нок ба задагӣ чун аппарат ба каме каме мегузашта рафтагӣ баъд ин дориш не ин фаҳмидам. تصادفاً Тасодуфан. Хай не, зарараш ку нест. Фоидаш аст. себа ина вақте пидусез агар боғои бесетка бошад себа офтоб зада намемонад Мана ин сетка. набошад гар ин офтоб зада намемонад себа мана Сетка. сетка набошад гар ин дору Месӯзад. Фоидаш аст. ёридам мекунад Агар сетка набошад ин месӯзад нашунамош нағз намешад. Месӯзад. Ин акун худо хоҳад нағз дар баҳра дурояд баъд аз 1 сол 2 сол чанд килогӣ гирифтани шумо ин тахминан ҳозир мон ҳамин ҳолат ба ҳамисол гектараш 30 тонна гирифтани. ҳамдиёрони азиз, мана Фирдавсҷон раҳмат шумо ба мана бо як навори дига гирифтам барои шумо барои боғпарварии идеални боғпарваре ки чӣ хел ки даркор аст. Бехи себ тоза карда шудагӣ аст. Себ бисёр бастагӣ аст. бақувват болаш сетка дорад. Сутум зада сим кашидагӣ аст, дар сим баста шудагӣ аст. Мана сутум, мана сим. 1 2 3 қатор сим баста аст. қатори якумаш 2 қуша симу баъд 1 қуша. ва ҳамин хел боғ кардаган ино аз инҷо пул кор мекунанд. аз ин себ пул кор мекунад. ана ҳамдиёрони азиз, шумоам ёд гиритон ҳамин хел боғдориҳо кунитон. Дар Тоҷикистон ин хеле боғдорӣ ҳоли ҳамин даромади Қурғонтепа да ҷода ман дидам, лекин ба ин дараҷа нашунамош хубу ба ин дараҷа сифаташ нест. худо барори кортият шумо ба дар парнои худо бошед.